Дар Украина Зеленский аввалан актёр буд, баъдан президент шуд. Аммо дар Тоҷикистони мо аввал президент шуд, мутаассифона баъдан актёр шуд, баъдан артисту шоир шуд. Дар барномаҳои гузашта хеле интиқод шунавидем. Баъзеҳо гуфтанд, ки чаро шумо ҳамеша ба минусҳои Раҳмонов нигоҳ мекунеду аз плюсҳои ӯ ҳеҷ намегӯед. Бинобар ҳамин тасмим гирифтем дар ин барнома, то ин ки адолат барпо шавад ва болои Раҳмонов зулм нашавад, ду гузориш омода кардем. Ва айнан шумо чуноне ки мебинед, дар ин гузориш тамоми плюсҳои Раҳмонов аст ва дар ин гузориш тамоми минусҳои Раҳмонов аст. Чуноне ки гуфтем, зулм нашавад. Ташаккур, ташаккур. Э бача, э бача, э бача, як соат дар инҷа гузориш омода карда будем. Биги бар, биги бар. Хоб, мутаассифона дар дасти мо ғайр аз минуса ҳеҷ чиз дигар намондааст. Тақдир ҳамин аст. Ин мультфилма ҳамаи мо тамошо кардагӣ ҳастем. Имрӯз ҳам набошад, қаблан дар кӯдакӣ тамошо карда будем. Том аз ҷониби соҳиби хона ба шакли расмӣ ҳамчун нигаҳбон гузошта шудагӣ аст, он ҳам барои ҳифозати хона. Ҷерри ҳамчун як дузд ғосиб вориди хона мешавад ва ба ғайри шаръӣ зиндагӣ мекунад. Бубинед, болои мағзҳои мардум чӣ ҷур бозӣ мекунанд. Продюсер барои тамошобин чунин вонамуд кардааст, ки вақте ки муша мебинӣ, дилат ба ӯ месӯзад ва ҳамеша дунболи муваффақиятҳои он ҳастӣ. Том ҳамеша бо як музикаи безеб, музикаи тарснок аз ӯ ҳикоят мешавад. Вақте пишака мебинӣ, автоматӣ аз ӯ нафрат мекунӣ. Мо ба шакли автоматикӣ аз муш ҳимоят мекунем ва аз пишак не, гарчанде ки пишак соҳиби хона аст ва муш дӯст. Биёед, як суоли дигар ман ба шумо бутам. Дар зиндагии ҳақиқӣ дар хона пишакро дӯст медоред ё ин ки мушро? Табиӣ аст, ки пишакро. Баъд аз дидани ин навор ҳатман фикртон иваз мешавад ва бовар мекунед, ки воқеан болои мову шумо медиа таъсири худро гузоштагӣ аст. Мисоли дигар филми Титаник аст. Аз аввали кино то ба охири киноро даст ба дуо будем, ки Ҷек ва Роза зинда бимонанд. Вақте ки Ҷек мурд, ҳамин таре ки қиёмат шуда бошад, чандин касҳо гиря карда буданд. Вале фаромӯш кардем, ки дар он киштӣ ҳудуди 2208 нафари дигар сафар дошт. Дар мобайни онҳо кӯдак буд, пиронсол буд, зан буд. Ягон кас фикри онҳоро кард? Чӣ шуданд, чӣ нашуданд? Ана ира мегӯянд шустани мағз тавассути медиа. Шумо тасаввур кунед, ки 27 сол режими Раҳмонов болои ақлҳои мардум чӣ гуна бозӣ кардагӣ аст, чӣ гуна мардумро аз мавзӯъҳои асосӣ бурда ба мавзӯъҳои ҷонибӣ, чӣ гуна ҳушу гӯши мардумро ба дигар тараф бурд, чӣ гуна мо мушкилои ҳақиқиро фаромӯш кардем. Аз як шахсият қаҳрамон сохтан, наҷотбахши сайёра, ҷонфидои миллат, халосгари миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат, ино аз ҳама аз куҷо омаданд? Мисолҳо зиёд ҳастанд, биёед бубинем. Дар як ҷалса муфтии муҳтарам гуфтанд, ки аввалин чизе ки пешвои миллат дар даруни хонаи Каъба гуфтанд, гуфтанд: барои халқ, барои мамлакат дуо кунед. Мо гуфтем, барои шумо дуо кунем. Ҳарифҳои кадрҳои беҳтарини ноҳия буданд, амоам одамои номдори ноҳия буданд. Модари худам гуфт, ки бисёр гуфт, хута ғам нате, бачам, чунки гуфта, Эмомалӣ ҳам сират дорад, ҳам чӣ дорад, гуфт, аз байни шумо ҳамин одам арзанда. Барои тоҷикон пайғоми яздонӣ, ту меарзӣ, ту меарзӣ. Парешон халқи тоҷик буд зи дасти аҷнабӣ, аммо раҳо кардӣ ватанро аз парешонӣ, ту меарзӣ. Ба шири модарат хӯрди қасам, сулҳ меорад. Хариди ҷони ҳар як тоҷикистонӣ, ту меарзӣ. Сипосу арзу дарди дил бигӯянд халқ пеши ту, чӣ ҷои гап, ки ба ҳар дард дармонӣ, ту меарзӣ. Дар Даромаднокии софи совхозро ба 1 миллион суми ҳамун давра, пули ҳамун давра баровард. Кадри ёш буд, ростгӯ қавл буд, ростгӯ буд. Акнун 40 сола шудам, ҷавонам будам, таҷрибаи кофии давлатдориам надоштам. Дар сиёсат аллакай қадамҳои аввалин гузошта будам. Лайло, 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 ошиқ шудам валло, ба мисли ман маҷнун наёбӣ ту Лайло. Лайло, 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 ошиқ шудам валло. Вақте ки аз солҳои ҷанг суҳбат мекунанд, мисле ки ду гурӯҳ ба якдигар меҷангиданд ва Раҳмонов ҳамчун мусичаи бегуноҳ аз осмон мисли фаришта нозил шуда миёни онҳо сулҳ овардааст. Аксарияти қумондонҳое ки зидди якдигар меҷангиданд дар минтақа ҷамъ карданд, гирд оварданд. Бисёр сахт буд, хатарнок буд, лекин оварданд. 接近戦になっている。そうですね。この接近戦での戦い方、左、おっと、これはレフェリーに当たってしまいました。あ、レフェリーのサラサスさんに、これはもろに入ってしまいました、パンチが。今レフェリーに当たったということで試合を止めています。近藤選手の放ったパンチ、まあ間に。 ҳамон замон роҳбари дар кор буд, лозим буд ки ҷони худро қурбон кунад. Ҳатто баъзеҳо дар рӯям гуфтанд ки 2 ҳафта пеш ин ро мекушанд, ин бачаи ҷавонро мекушанд. Ман ҳастии худро дар ҳамон лаҳза бахшидам. Ҷонро ба кафи даст гирифта ба ҷумҳурӣ роҳбарӣ карданд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз барҳамхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ аз қувваҳои мусаллаҳи он чизе ба мерос нагирифт. Ҳама Эмомалиро ҷаҳ карду, намоянда рӯй карду, мардума талбид ки биёй ватан ту, ватан ту, тенҷа ҳеч шуморо ҳечи намега. Дар шахси Эмомалӣ Раҳмон яке аз шахсиятҳои бузурги миллати худро мебинем. Қаҳрамони миллат, зӯру тавони миллат, гардидари шапайванд, ҷонат ба ҷони миллат, ҷонат ба ҷони миллат. Бигзор он кас бар сари мо ҳамчун дарахти азамате бошанд ва мо дар зери сояи он кас озодона ҳаёт ба сар барем. Як масъули кумитаи занон ва оилаи Тоҷикистон мегӯяд, ҳеҷ зан ба хотири эҳтиром ба президент набояд номзадии худро ба интихоботи қарибулвуқӯи президентӣ пешниҳод намояд. Барои мо чӣ намерасад, ки дар як арсаи сиёсат масалан мубориза барем бо як пешвое, ки худаш аллакай мардум интихоб кардааст, арзандатарин аст. Ҳамин ҷаззат бовар ки дар ҳамин варотаи қатимо командаи бозӣ мекард, кадом мактаб буд, ёдам нест, ҳамин рост даромад ба айдаш гирифта, гуфта гира нависен командаи ноҳияда. Қадшам қад қомат буд, бала буд охи. Ина аймода ҳам вақт қадшам баланд буд. Командаҳо ду тақсим мешидем барои бозӣ кардани футбол ё волейбол ё ки баскетбол. Яке ман бодо байн монда Эмомалӣ меафтид. Мо норозӣ мешидем, гуфтем дар кор нест, Эмомалӣ алиш мекардем, як тай дига биёр, як бозингари дига биёр, қатъи бой мети. Ин бисёр як фоли нек буд, ки вақте ки роҳбари давлат шашмақом давлатӣ гуфта фармон доданд. Таваҷҷӯҳи пешвои миллат ба театри опера, ба оркестри симфонӣ, ба жанри балет хеле хеле бузург буд. Фанҳои дақиқдам нағз буд, фанҳои гуманитаридам бисёртар бо нағз буд. Математикадам нағз буд, физикадам нағз, не ки таърих, география, забон, адабиёт ино бо бисёр ягонта боисе надорад. Мардигарие ки дар вақти мактабхонӣ дошт, майдаи хелеба тақсим кард қати рафиқаш. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба феҳристи 500 мусулмони бонуфузи ҷаҳон ворид шуд. Президенти мо дар муқоиса бо президентҳои давлатҳо, мамлакатҳое ки дар наздику дуранд, бисёр мақбул аст. Ҳам симояш, ҳам андомаш. Баъд бисёр одамо гап мезананд, ки май тариқ кардам, ҳамаи дурӯғай. Ҳамин ваҳдати миллӣ бевосита ба воситаи шахсан дастгирии худи президент пайдо шудааст. Афғонистон рафт, Москва рафт, Эрон рафт, дигар ҷо рафт. Имрӯз Ваҳдати миллӣ ба ягон одам дахл надорад ба ғайри президенти мамлакат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Боз такроран мегӯм, ки сулҳу ваҳдати миллӣ ба ғайри Эмомалӣ Шарипов ягон каси дига нест. Бигзор ягон одам войма накунад, ки май тариқ кардам, мав тариқ кардам. Дар соли 90 ҳамаи ҷога буд, дар соли 90 ай тарс ай хонашон намебиромаданд. Имрӯз ҳама забон пайдо кард. Вақте ки Эмомалӣ Шарипович давлатта тинч кард, ҷанга хомӯш кард, ҳамаро тинч кард, баъд манъ кардам, ҳамаи дурӯғай. Ваҳдати миллӣ ба Эмомалӣ Шарипович дахл дорад. Такрор ба такрор мегӯм, ки барқароркунандаи ваҳдати миллӣ ғайр аз президент, пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмонов ягон каси дига ҳуқуқи овозбаланд карданам надорад. Ман худро яке аз хушбахттарин фарди сайёра мешуморам. Оре, дар кишваре зиндагӣ ба сар мебарам, ки чун шумо бо адолаттарин сарвар дорад. Сарваре ки ҳастии хешро баҳри саодату хушбахтии халқаш, баҳри рушду тараққиёти давлаташ бахшида, бо ҷасорату маҳорату адолаташ дили аҳли оламро тасхир намуданд. Ҳарфаш ҳама ҳушёрист, зангулаи бедорист. Андар сафи мо оед, андар сафи мо оед, ин ҳизби ватандорист. Ҳизбе ки ба он доҳӣ Эмомалӣ Раҳмон аст. Мардум ҳама ҳамроҳи Эмомалӣ Раҳмон аст. Чеҳраҳо пурханда бошад то бувад Эмомалӣ. Мулки моро нест дигар бими маҳву нестӣ. Тоҷикистон зинда бошад то бувад Эмомалӣ. Ӯ буд ки халқу давлатам гуфт, ӯ буд наҷоти миллатам гуфт. Шукронаи пешвои миллат, шукронаи шоҳи оли ҳиммат. Ҳатто кор то ҷое расид, ки аз номи меҳмонони хориҷӣ бар дурӯғ тарҷума намуда онро дар расонаҳо пахш намуданд. Худро дар канор нагирифта барои ҳалли мушкилоти сокинони сайёра ғамхорӣ мекунад. Дар ҳақиқат мардуми тоҷикро шахсияте роҳбарӣ мекунад, ки сокинони сайёра дар орзуи чунин сарваранд. Супермен, устод, файласуф, донишманд, қаҳрамон, зиёӣ, шоир. Бубинед, чӣ гуна саҳнабозӣ мекунанд. Кien шумо? Раҷабзода Шаҳбоз Музаффар. Чанд сол шуд кор мекунӣ? 1 солу 8 моҳ, муҳтарам ҷаноби. 1 солу 8 моҳ? Чанд хона дорӣ? Ростша гӯ. 3 та, муҳтарам ҷаноби. Чанд мошин дорӣ? Якта. Якта не, ростша гӯ. Ман дорам дастамда. Фаҳмидам, ду та ман нест, якташ аз ман аст, муҳтарам ҷаноби. Якташ ба номи дигар, якташ ба номи худат. Чанд сум месад мошин? Чанд забони хориҷиро медонӣ? 3 забон, муҳтарам ҷаноби. Куҷоро хатм кардӣ? Дипакадемияи Россия, муҳтарам ҷаноби. Дурӯғ мегӯӣ, хатм накардаӣ. Госслужба, бале, бале. Хатм накардаӣ, дурӯғ нагӯ. Бале, хатм кардаги нестам, муҳтарам ҷаноби. Ба сабабҳои пешат кардам барои надоштани савода. Чаро аз номи фарзандони роҳбари давлат гап мезанӣ? Кадри ҷавони гуноҳат аз мӯи сарата зиёд аст. Фаҳмидӣ? Дар кадом сохторе кор кардӣ, аз ҷои туро ҷазо қатъӣ пешат кардам. Чӣ хел кор дар қабул кардем, ман намедонам. Ягон каса итоат намекунад, салом намекунад ҳатто. Чӣ? Ту ягон бо аз осмон чакидӣ? Қонун барои чӣ? Қонун барои ки аст? Гуноҳ надорӣ? Камудӣ надорӣ? Зубере арзата меча гум мешавӣ. Ҳамин қариб ки ҷавони набошад, куҷи турмаро мегирӣ, на кам аз 15 сол. Пулҳои хориҷа бароварда ки дам гап донӣ. Шед. Ана ирам меган мағзшӯӣ. Ана ҳамин хел ба ақлҳои мардум бозӣ мекунанд. Тамоми ҳукумат гӯё ки дузд ҳастанд, ғоратгар ҳастанд, фасодкор ҳастанд, аммо Раҳмонов бошад ислоҳкар, ҷулӯи фасодкориро гирифтан. Гӯё ки Раҳмонов дар инҷа қаҳрамон аст. Раҳмонов халосгари миллат аст. Бубинед дуздора чӣ хел дастгир мекунад. Шумо фикр мекунед ҳамин ҳақиқат дорад? Ғаффор Сидой куҷо шуд? Ҳоҷи Ҳалим куҷо шуд? Яъқуб Салим куҷо шуд? Ҳамаи ҳамонҳоро Раҳмонов гирифт, шикаст, партофт. Оё Шаҳбоз чени онҳо қудрат дорад, ки имрӯз баъд аз ин ҳама ҷиноятҳо боз ҳам озод аст? Бовар кунед накунед, баъд аз ҳамин саҳнабозӣ дар вазорати хориҷа як вазифаи дигар ба ӯ доданд. Аслан саволи дигар ин аст, ки инҳоро кӣ таъйин кардааст? Магар худи Раҳмонов нест? Касе нест аз Раҳмонов бипурсад, ки инҳо аз осмон омаданд? Ҳама гунаҳгор, ту дар иҷо бегуноҳ ҳастӣ. Суд худ, прокурор худ, адвокат худ, актёр худ, продюсер худ, коргардон худ. Ана ирам меган мағзшӯӣ. Анамин хел ба ақлҳои мардум бозӣ мекунанд. Вақте мебинем, Раҳмонов меравад, сари як ятимро дустмол мекунад, ё ки вақте ки меравад, як мактаб ё як иншоотро ифтитоҳ мекунад, қайчӣ дар даст албат, ё ки як шифохона, ё ки як роҳро боз мекунад, пушти ин ҳама барнома ҳаст, пушти ин ҳама ҳадаф ҳаст: мағзи мардумро шустан. Он чӣ ки дар Украина гузашт, хеле шабоҳат дорад бо Тоҷикистони мо, аммо фарқияташ дар як чиз ҳаст. Дар Украина Зеленский аввалан актёр буд, баъдан президент шуд, аммо дар Тоҷикистони мо аввал президент шуд, мутаассифона, баъдан актёр шуд, баъдан артисту шоир шуд.